ҳамдиёрони азиз, аъзоёни гурӯҳи ангур ва буғ, ман ваъда кардам ки ба шумо нашунамои ниҳоли пайванде ки ман соли 2020 моҳи май кардам. ана ҳозир ман ба шумо нишон медам. аввал аз дур як бор нишон диҳам. Ман ҳамин ангур ки имсол накам аз 10 кило мебандад то болорафтагӣ, ина бинед ки ман чӣ хел пайванд кардам. ҳозир ба шумо нишон медиҳам ҷои пайвандро. мана ҷои пайванди ман як чӯ нашунамо кард 20 май ҳоли як сол нашудааст. ҷои пайванди ман, ҷои пайванд, ҷои пайванд. ин пайванди ана ҷои пайванд. ин пайванди сабз дар сабз, сабз дар сабз аллакай баста буд. ҳамун соле ки пайванд кардам баст, дубара баст. ин сорти украини преображение. ин супер сортай, як аз сортҳои пеш дар Украина ҳаст. дар инҷа маззаи ба мазза кард, баъди пухтан бисёр ба мазза ба ангур будааст. аз шоҳонаи мо 2 маротиба калон мешавад ба гумонам. ва мана ҳамихелин рӯпарӯ ваёшам пайванд ҳаст. мана бо ман нишон диҳам шумо. мана бо пайванди ҳамин соли 2020 ман нишон медиҳам. май то моҳи апрел май 9-10 моҳ шудагӣ. мана ҷои пайванд дидед, ҷои пайванд. мана якта, мана дута пайванд. ана ки пайванди калон набинед чӣ хел шудагӣ ки имсол накам аз 10 сара, мумкин 6та кам 18, ки 6та зиёд мебандад. мана бояти дига дар ҳамсоягиаш. мана пайванди ман, пайванди ангур. мана ҷош маълум ку чок карда дохил кардагӣ. ани кундаҳош, кундаҳои ин чиликак буд, кундаҳои сиёҳак буд, ангури сиёҳ ё ки тойфӣ буд. мана рафтааст. ина бинед ҳамин сол бо ин мебандаду худо хоҳад умри мо дароз бошад, хати шумо насиб бошад, ман ҳама инро бастагиашро дар шумо нишон медиҳам ва баъд боз нигоҳубинашро нишон медиҳам. мана бо пайванд, мана пайванди соли, мана ин чил нависондагӣ, яъне ки ин чиликак буд, чиликак буд дигар шуд. мана бинед чӣ қадар ба қувват шуд дар як сол. ҳамаи ҳавои пайванд ҳастанд, ҳамаи ҳавои пайванд ҳастанд. мана инашам, мана ин тойфӣ буд, мана тойф нависондагӣ тойфӣ буд, акун дигар шуд. ҳозир мебандаду баъд мо номаша тоза карда дигар менависем, номи асли худашро менависем. ана устари ман ҳама боғои бисоҳиб, боғои бисоҳиб. он кас на фақат алаф мегирану чукалаву ҳезум, тамом, дига ҳеҷ намегирам. хана хел